Баъдан дар ин кор албатта раҳбари давлат, албатта ҷамеи мақомотҳое, ки ҳамеша шабай рӯзай барои осудагии ин мардум дастёрӣ дароз мекунанд ва ҳамчунон пешниҳодҳои нек мекунанд. Худои меҳрубон таншона сиҳат, имоношона боз ҳам комил ва хотимаошона ба хайр ва дар ин кори савоб Аллоҳи меҳрубон дар номаи аъмолшон аҷр нависонда бигардонад. Алалхусус ҳамин подшоҳе, ки имрӯз болои сари мо ва шумост, ин ҷиҳоде, ки ин подшоҳи мо ва шумо кардааст, чӣ дар Қазоқистон, чӣ дар Малайзия, чӣ дар Амрико, ки исломро шумо ба терроризм арараш накунед, гуфтанд. Ин сухана ягон шайхи араб нагуфт, балки подшоҳи мо ва шумо гуфт. Шумо тамом духтарҳоро фаҳмонед, оное ки ҳиҷоб ба сар мекунанд, баъзан вай мекунанд пеш аз